салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. бозам саволҳои шумо дар ҷавоб. хеле омадам, ман тоҷикистон омадам. ҳаст ай душанбе шаҳри худам сомон айр мепара ва ай хуҷандам. касоне ки ай хуҷанд мепара мо камакак арзонтарак ай душанбе бо камакак қиматтарак ҳар кадомаш нархи худша дора бародари азиз. ин ҳама рақамҳоро мемонум, марамат занг бизанем, маслиҳати пирра бикунем. мақсад 2 вақт хӯрок мехӯрем ёки 3 вақт хӯрок мехӯрем. ин ҳамин номерои телефон бораам қай ки шумо маслиҳат кунед қати ҳамё ҷои хов, мақсад билети туда брадна ва рӯзаш фарқ дора. ин ҳамои шариди рамазон 20 рӯза ҳастай. ана ҳозир ман медонам ки аниқ ҳамин ширкате ки мо омадем рӯзи шашум ай душанбе шаҳр палёд доран, рӯзи панҷум ай хуҷанд. шумо маслиҳат кунед кадомеш ки шумо да мувофиқ мегелта, кадомеш шумо да қулай мегелта, занг бизанем омадан бигирем. худованди бузург ҳаматонро ба хонаи зебош даъват канаву ҳоҷи бобошену сарбаланду хонобод бошен. ҳамун ширкат худаш ҳамаша якта ба якта шумо да мефаҳмонад. ма фақат дасти ман меомадагӣ чай реклама кардан, ина ман реклама мекунам, ин рақамашонро мемонам. шумо маҳрамат занг бизанед, маслиҳата қати ҳамин ширкатҳо хитон ина ширкати Мадина Тур қати маҳрамат сарбаланду хонобод бошед, дар ки ҷое бошед бошед. худованд нигаҳбон то бошад. давлати дунёро дар тори сари мо тоҷикҳо, дар тори сари миллати мо ҳама қадам резонда бестанам ки хушу хурсандона умр ба сар бибарем. аллоҳу акбар. худованд нигаҳбонтон бародаро зиндаву сарбаланд бошед.